салом алейкум ба кулли мардуми Тоҷикистон ва кулли нафаре ки айни ҳол моро гӯш карда истодааст ва ҳамчунин ба тамоми ғарибои рӯи дунё, ҳамчунин ба худам салом мегӯм ки худам ғарибам ва дар ғарибии айни ҳол қарор дорам ва ҳамчунин дар ҷои кормам ҳастам. Оиди баъдтар суҳбат мекунем ва баъдтар мегӯм. ин рӯз рости гап бениҳоят рӯзи хубе барои ман, барое ки рӯзи зодрӯзма, рӯзи таваллудам, ҳамчунин 22 сола шудем ва ман як орзу мекардам. Ман ба мақсад орзуам ҳамиҷа омадагим бародаро, ҳар як нафар ба мақсад орзуош меояд. ҳамчунин якум дараҷа хонаро ёрдам кардан ва гуфти гапо ҳамаро ки таъмин кардем, ҳамаро хуб ки кардем ва баъдан ба корҳои худат мегзарӣ. ҳамаи ғарибо ба фикри ман ҳамин дилнията доранд ва ман ба як хулосае омадам ки аввал хонагиро ҳамчунин ёрдам кунам, чӣ кунам ва баъдан айпай кору ризқи рӯзии худам бошам. ман асос бародар дар видеостудио кор кардаӣ ҳастам ва орзу доштам ки ягон камера бихарам. мақсади ман амалӣ шид, айни ҳол ва шида истодааст, шукри худо. якум аппарате ки ман харидам ӯзи ҳамин қади сиёмка кардастам. оиди ман навор кардагӣ набудам ва мехоҳам ки дар рӯзи ҳамин зодрӯзам бо як аппаратчае ки зиёдаи 35 ё 40 ҳазор рубле рафта яктаи дигаи ҳамон бихарам бародаро. ҳамин қа гуфтанӣ доштам ва оиди ҷои корам мегӯм, ҷои корам беҳтаринай, шукри худо 1700 рубл дар як рӯз мегирам. дар як моҳ ҳамин 51-52 ҳазор рубл мешавад беҳтаринай. ва дӯстон чӣ гуфтанем, бо кори ҳозираи ма дар зимистон чӣ кор мекунем? ин ҳамин барфое ки мебинен, барфое ки дидастен, ҳамин барфоро медонем ки ба фикрам кори қин нест. ман ҳамин як участка даям, иҷа 3 участка да асос. ҳамин мегирем, ҳамин як ҷоруба ягон чиқади хеле тоза мекунем бародаро ки то ҳамин хазияи кори ки омадан ҳамин як раҳшона биёвана бигзаранд, тамошо кунанд ва бираванд айпай ризқи рӯзишон коршон. ва кори мо ҳамияе бародаро, ма омадем ки кор бикунем, ба орзуумон майда бирасем. оли цел бениҳоят цели хуб дорам, мехоҳам ба орзуумон бирасам. иншоалло беумед намешем, ноумед намешем. якум шаки гирифтем, дуюм шаки гирифтем аппаратураомона, бо хаям сеюм, чорум зиёда аз ман ҳисоб кардам бародаро 1 миллион зиёд даже рубл дар корае ки мо соҳиби студия бишем. шахсан ман орзу дорам ки ҳӯй кардани студияра. хайр бинависем ку бародаро, чӣ мешавад ки оқибати кори мо. ҳазор раҳмат ба ҳаматон, раҳмат ки гӯш кардем то охира. ҳаматонда ҳазор раҳмат бачаҳои ғариб, зинда бошен. ҳаматонам мефаҳмам ба худо камтар зиқ мешавад, хая ки ҳамин насиб да ҳамин бидай. не ки чизе ки дар дил ният дар дилтон дорен фаромӯш накунен, мақсад ба орзуотон мерасен.